овозаҳо муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна реванш байни Леон Эдвардс ва Белол Муҳаммад дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 18 март дар турнири UFC 286 баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворо оғоз мекунем. дӯстон, доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. як хабари хуш дӯстон, тағо ва мураббии Муин Ғафуров Аҳтам Хокиров дар яке аз залҳои машҳури Амрико Кайзен ММА мураббӣ шуд. Оиди чӣ соҳиби ин зал Нима Мазҳарӣ хабар дода чунин суханҳо навишт: ба шумо мураббии навро муаррифӣ мекунам. Аҳтам Хокиров мураббии бисёр чемпионҳои ҷаҳон оид ба самбои размӣ ва мураббии бисёр ҷангварони муваффақи ММА аз он ҷумла Муин Ғафуров. барои ман шуморо Аҳтам Хокиров дар зали Кайзен ММА дидан шарафи калон аст, навиштааст Нима. мо низ дӯстон ифтихор мекунем ки боз як фарзанди миллати тоҷик дар Амрико дар чунин зали машҳур ҳамчун мураббӣ кору фаъолият мекунад ва Аҳтам Хокировро табрик мекунем. шаби гузашта яке аз сомонаҳои машҳури хориҷии ММА Full Sail MMA рӯйхати худро оиди топ проспектҳои 2023 нашр кард ки дар байни онҳо ҷангвари ҷавони тоҷик Нурулло Алиев ҷой гирифта шудааст. ҳамчунин дар ин рӯйхат аз ҳама ҷангвари ҷавони UFC Раул Росас Ҷуниор, гӯштнигири амрикоӣ Бо Никал, додари Камару Усман Муҳаммад Усман ва дигарон ҷой гирифтанд. ин сомона боварӣ дорад ки ҷангварони номбаршуда ҷангварони оянда доранд ва соли 2023 онҳо худро хуб нишон медиҳанд ва аллакай худи ҳозир мо бояд ки онҳоро назорат кунем, чунки ояндаи хеле хуб доранд. ҳамчунин дӯстон бояд гуфт ки Нурулло Алиев аллакай дар Амрико қарор дорад ва акнун тамринҳои худро оғоз мекунад. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский нақшаи ҷанги худро дар муҳориба зидди Ислам Махачев гуфт: ман фикр мекунам ки муҳориба дар стойка мегзарад ва ҳис карда истодам ки зарбаи худро ба ҳадаф расонда метавонам, чунки медонам ки дар стойка ман бартарӣ дорам. фикр мекунам ки ӯ аз аввали муҳориба кӯшиш мекунад ки маро ба замин афтонад ва ҳатто агар ки ӯ ин корро карда тавонад, ман ба шумо кафолат медиҳам ки ман ба пойҳои худ бармехезам ва ман тайёрам ки ин корро тамоми 25 дақиқа кунам. одатан вақте ки ман бо дигар ҷангварон меҷангам, ман медонам ки онҳо метавонанд ки маро ба нокаут равон кунанд. барои ҳамин ман кӯшиш мекунам ки дар стойка эҳтиётона кор кунам ва риск намекунам. аммо ин дафъа ман бояд ки риск кунам. ман эҳтиёт мекунам, аммо ман бояд ки нақшаи худро дар стойка амалӣ гардонам. ман набояд ки дар як ҷо истода интизор шавам. набояд ки сахт эҳтиётона кор кунам, чунки ман набояд ба ӯ иҷозат диҳам ки раундҳоро гирад. ана барои чӣ ман ҳис карда истодам ки ӯро ба нокаут равон мекунам. дар якум раунд бисёр нофаҳмоиҳо ва бисёр клинч мешавад, аммо дар дуюм раунд ман ӯро омӯхта ба нокаут равон мекунам. нақшаи мо ана ҳамин гуна аст, аммо ба ҳар ҳол ман барои 5 раунд омодаам. ман чунин шахсам, гуфтааст Волкановский. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Александр Волкановский ва Ислам Махачев аллакай рӯзи 12 феврал дар турнири UFC 284 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дӯстон, шумо оиди ин суханҳои Волкановский чӣ фикр доред? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонобуду сарбаланд бошед.